намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ бахшида ба 32-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 9-уми моҳи сентябри соли равон оғоз ёфта то санаи 15-уми моҳи ҷорӣ дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони ноҳияҳо ва шаҳрҳои мухталифи ҷумҳурӣ баргузор мегардад. Дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ бо ширкати намояндагони ноҳияи шаҳри Нав ва шаҳри Турсунзода намоиш ва фурӯши маҳсулоти кишоварзиву саноатӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид. Мавриди қайд аст, ки нархи маҳсулоти пешниҳод гардида нисбати нархи маҳсулоти бозорҳои пойтахт 20% арзон буда, инчунин сифати маҳсулот тибқи талабот баромонда шудааст. ҳамзамон дар ин намоиш маҳсули ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунарҳои бостонӣ аз нав эҳё гардида низ пешниҳоди шаҳрвандон ва меҳмонони шаҳри Душанбе гардонида шудааст. барои меҳмонон ва истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе маҳсулоти хоҷагии қишлоқ ва маҳсулотҳои саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ пешкаш карда шуд, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи ҳафти диҳаи саркор ҷамоати Турсунтӯчиф ҳам дар ҳаминҷа дӯкони шӯрозбофӣ пешниҳод намудем, ки омӯзгорони муассисаи мо дар ин ҷо иштирок доранд. инчунин дар боғи мазкур бисёр маҳсули дасти ҳунармандони ноҳияи шаҳри Нав низ хеле ҷолибу диданӣ ба намоиш гузошта шуда буд, ки аксари онҳо дар бисёр кишварҳои дунё пешниҳод гардида писанди оламиён гаштаанд. Зеро мардуми тоҷик бо ҳунару дастовардҳояш таи солҳои истиқлолияти мамлакат ва бисёр дастоварду натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст ва ба иқрори иштирокдорон ин ҳама ободӣ, осудагиву оромӣ ва сулҳу субот маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ба даст омад ва дар заминаи ин фарҳангу тамаддун ва ҳунарҳои мардумӣ дубора эҳё гардид.